Ассалому алейкум бинандаҳои азизу арҷманд. Нашри махсуси барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. Имрӯз таҳти раёсати раиси сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирӣ аз панҷшавии бемории коронавирус COVID-19 Қоҳир Расулзода, ҷаласаи навбатии ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирӣ аз панҷшавии бемории коронавирус COVID-19 баргузор гардид. Дар ҷаласа таъкид гардид ки тибқи маълумоти Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон 29 апрели соли 2020 15 ҳодисаи тасдиқшудаи бемории сироятии коронавируси COVID-19 аз ҷумла дар вилояти Суғд 10 ҳодиса ва дар шаҳри Душанбе 5 ҳодиса аз намунаҳои биологии ҳодисаҳои гумонбар ба қайд гирифта шудааст. Бо назардошти ин вазъ, ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзур намудани тадбирҳои зидди эпидемикӣ барои пешгирии интиқол ва панҷшавии сироятии нави коронавирус COVID-19 дар ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқи мавҷудияти бемории сироятиро расман эълон намуд. таъкид кардан ба маврид аст ки шурӯъ аз 1 феврал ба ҳолати субҳи рӯзи 30 апрели соли 2020 дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади муайян ва ошкорсозии сирояти коронавирус 10937 нафар шаҳрвандони дохиливу хориҷӣ ба карантин фаро гирифта шуданд ки аз ин шумора то имрӯз 8438 нафар дар ҳолати мӯътадил ва солим ба хона ҷавоб дода шуданд. ҳамзамон айни ҳол дар муассисаҳои табобатию профилактикии ҷумҳурӣ зиёда аз 2000 нафар таҳти муоина ва назорати табибон қарор доранд. Дар таърихи 29 апрели соли 2020 аз муассисаҳои тиббӣ 304 нафар ҷавоб дода шудааст. Бо қарори ситоди ҷумҳуриявии пешгирӣ аз панҷшавӣ ва интиқоли сироятии коронавирус COVID-19 барои донишҷӯёни курсҳои 1, 2 ва 3 муассисаҳои таҳсилоти олии касбии ҷумҳурии Тоҷикистон бинобар аз худ шудани барномаҳои таълимӣ аз 4 майи соли 2020 таътили тобистона эълон карда шуд. имтиҳоноти тобистонаи ин донишҷӯён аз рӯи рейтингҳои 1 ва 2 ҷанбаст ва баҳогузорӣ карда мешавад. барои хатмкунандагони муассисаҳои таҳсилоти олии касбии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷанбасти имтиҳоноти давлатӣ хатм то 15 майи соли 2020 пешбинӣ шудааст. ситоди ҷумҳуриявӣ ҳамчунин бинобар ҳатмӣ будани истифодаи ниқобҳои тиббӣ барои аҳолӣ қарор қабул кард. яке аз роҳҳои камхарҷ ва нисбатан самараноки беҳтар намудани нишондиҳандаҳои саломатӣ ин ташаккули тарзи ҳаёти солим дар байни аҳолӣ мебошад. риояи қоидаҳои гигиении санитарӣ, обтоби пайвастаи бадан, истеъмоли ғизои омехта ва солим метавонад сабабгори асосии устувории нишондиҳандаҳои саломатӣ бошад. ҳамкорони мо маълумоти бештар медиҳанд. ҳолати саломатии инсон танҳо аз фаъолияти муассисаҳои тандурустӣ вобаста набуда, он бо таъсири байни ҳамдигарии омилҳои маҷмӯӣ, фардӣ, иҷтимоӣ, экологӣ ва вазъи зиндагӣ асоснок карда мешавад. аз ин рӯ ҳар як нафар оид ба пешгирии бемориҳо ва мустаҳкам намудани саломатии худ ва наздикон бояд маълумоти зарурӣ дошта бошад. доштани иттилоот принсипи асосии ташаккули тарзи ҳаёти солим маҳсуб меёбад. аз назари тиб беҳдошти шахсӣ яъне ки ба чанд қисматҳо ҷудо мешавад. яъне беҳдошти мӯйсар, беҳдошти пӯст, беҳдошти чашм, беҳдошти дуруст нигоҳ кардани дандонҳо, беҳдошти умуман тамоми узвҳои бадан ба ҳисоб меравад. ба хотири ҳифзи солимӣ ҳатман бояд қоидаҳои гигиенӣ, санитарӣ ва тозагӣ риоя карда шавад. ҳама намуд корҳоеро ки мо иҷро мекунем, баъди иҷрои ин корҳо бояд дастонро бо собун ё маводҳои спиртдор шуста тоза кунем. дар вақти пеш аз хӯрок тайёр кардан ё пеш аз хӯрок хӯрдан ё баъди хӯрок хӯрдан, баъди ҳоҷатхона ва баъди расидан ба ҳама намуд ҳайвонот дастонро бояд бо собун шӯянд. дар вақти сулфа задан, ақса задан бояд шахс даҳону биниро бо рӯи молча ё салфетка маҳкам кунад ва баъди сулфа задан ё ақса задан рӯи молчаро ба қуттии партов ҷамъкунӣ партояд ва дастонро бо собун бояд шӯяд. маҳсулоткое ки аз ҳайвонот истеҳсол мешавад ба монанди шир ва гӯшт бояд хом истеъмол карда нашавад ва ҳатман бояд пурра ҷӯшонида пухта баъди ин истеъмол кардани он мумкин аст.
яке аз одати бади инсон ин дар кӯча ва ё маҳалла туф намудан аст ки ин бархилофи қоидаҳои санитарӣ гигиенист. вақте ки шахси бемор туф карданӣ мешавад ё дар вақти сулфа кардан балғам пайдо мешавад, баъд ин балғам берун ба рӯи замин ё ба болои ягон миз партофта мешавад ё туф карда мешавад. дар ин ҳолат вақте ки ин балғам хушк мешавад, дар вақти шамол варзидан сироятҳое ки дар ин балғам буданд ба ҳар тараф паҳн гашида манбаи сироят мешаванд. дараҷаи саломатии аҳолӣ аз вазъи муҳити зист, обу ҳавои тоза, мавҷудияти партовҳои саноатӣ ва моддаҳои кимиёвӣ дар ҳаво, бехатарии маҳсулоти озуқаворӣ вобаста мебошад. ҳангоми омода кардани ғизо бояд мо сабзавот ва ё меваҷотҳое ки барои омода кардани хӯрок мусоидат мекунанд, албатта онро мо дар оби ҷӯшонидашуда шӯем. албатта ҳамарӯза мо бояд хонаро бо гӯем ки истифода аз дастгоҳҳои яъне ки чангкашак истифода намоем ва инчунин ҳама рӯза ҳадди ақал як маротиба яъне саҳаргоҳ ҷойҳое ки мисол безарар бояд шаванд, фарз кардем фарш ҳаст ки кафел ҳаст, ин ҷойҳо бояд ҳатман дару тирезаҳо бо маҳлули гӯем ки дар таркибаш хлор дошта ҳатман яъне ки рӯбичини намнок гузаронида шавад. аҳолии мамлакатро зарур аст ки ҳадафи ниҳоии чораҳои пешгирикунандаро ба хубӣ дарк намуда барои солимии худ, наздикону пайвандон, солимии ҷомеа, қоидаҳои гигиенӣ ва санитариро дар муҳити хона, кӯчаю маҳалла ва умуман муҳити атроф риоя намоянд. Зульфия Наимзода, Меҳрӯзи ҷумъа, Убайдуллои Сайвалӣ, Ахбор. ба роҳ мондани тадбирҳои безараргардонӣ дар ҳудуди шаҳри Душанбе бо мақсади таъмини солимии шаҳрвандон ва пешгирӣ аз интиқолу хуруҷи вирусу микробҳо мебошад. аз ҷониби кормандони милитсияи карантинӣ Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Фавз, кӯчаҳои шаҳр ва ҳудуди корхонаву мактабҳо бо истифода аз маҳлулҳои махсус безарар гардонида шуд. кормандони Вазорати корҳои дохилӣ ва ҷузъу томҳои он дар шаҳру вилоятҳо баҳри пешгирии бемориҳои сироятӣ тамоми тадбирҳои пешгирикунандаро андешида истодааст, то ки сокинон аз зарари онҳо эмин бошанд. баҳри пурзур намудани чораҳои зидди эпидемикӣ барои пешгирии бемориҳои сироятӣ кормандони милитсия дар кӯчаҳои пойтахт ва гулгашту боғҳои фарҳангӣ пайваста чораҳои безараргардониро ба роҳ монда истоданд. аз ҷумла шаби гузашта аз ҷониби кормандони милитсияи карантинӣ Вазорати корҳои дохилӣ ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар ҳудуди маҳаллаҳои ноҳияи Сино ва Фирдавсӣ, бахусус дар назди биноҳои истиқоматӣ, майдончаҳои варзишӣ, роҳраву ҷойҳои сайру гашти оммавӣ корҳои безараргардонӣ анҷом дода шуд. ҳамзамон бо ташаббуси роҳбарияти Вазорати корҳои дохилӣ боз 2 адад воситаҳои нақлиёти махсус барои безараргардонӣ омода карда шуд ки ин воситаҳои нақлиёт низ барои поксозию тамизкунии роҳҳои автомобилгарди ҳудуди пойтахт, боғу майдонҳои истироҳатӣ омода буда, аз ҳисоби кормандони мақомоти корҳои дохилӣ гурӯҳи махсус таъсис дода шудааст ки бо либосу дастпӯшҳои зарурӣ ва моддаҳои безараргардонӣ таъмин карда шуданд. имрӯз низ дар идомаи амалиёти безараргардонӣ ҳудуди бинои Вазорати корҳои дохилӣ, роҳрав ва гирду атрофи бинои мазкур аз автомашинаҳои махсуси дорои маводҳои кимиёвӣ дошта баҳри пешгирии бемориҳои сироятӣ корҳои тамизсозӣ анҷом дода шуд. ҳамин гуна тадбирҳои безараргардонӣ минбаъд низ дар кӯчаву хиёбон ва истгоҳҳои нақлиётӣ дар ҳудуди тамоми кӯчаҳои шаҳри Душанбе роҳандозӣ мегардад. роҳҳои мошингарди шаҳр асосан шабона безарар гардонида мешавад ва он набояд сабаби ба таҳлука афтодани сокинони пойтахт гардад. беҳтарин табобати ҳама намуди оризаву бемориҳо ин пешгирӣ аз он дониста мешавад. риояи ҳолатҳои санитарӣ ва безараргардонӣ имкон медиҳад ки муҳити зист тозаву пок ва аз ҳар гуна вирусу бемориҳои хавфноки сироятӣ эмин нигоҳ дошта шавад. бо ҳамин мақсад имрӯзҳо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе тадбирҳои безараргардониро дар ҷойҳои ҷамъшавии одамон, мактабу муассиса, кӯчаву хиёбон, мавзеъҳои фароғатӣ, истгоҳҳои нақлиётӣ ва ғайра ба роҳ мондааст. ин тадбирҳои безараргардонӣ ҳеҷ ҷои таҳлука набуда, баръакс пешгирии басо муфид барои таъмини солимии шаҳрвандон аз микробу бемориҳои сироятӣ мебошад. бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе тамоми муассисаҳои таълимии пойтахт аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Фавз безарар гардонида мешаванд ки ин амал дар марҳилаи вусъатёбӣ қарор дорад. ин навбат низ аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Фавз, кӯдакистон ва мактаби байналмилалии президентӣ бо маҳлулҳои махсус тоза гардонида шуд. ҳама воситаҳои таълимӣ аз қабили мизу курсӣ, тахтаи дарсӣ, синфхонаҳо, ошхона,
майдони варзишӣ дар умум тамоми таҷҳизоти истифодабаранда ва гӯшаю атрофи бино бо истифода аз маҳлули гипохлориди натри шуставу пок карда шуданд. барои маҳв кардани интиқол ва хуруҷи микробҳои сирояткунанда дезинфексия ё худ тадбирҳои безараргардонӣ амали манфиатбахш дониста мешавад. фирдавси ҳайдаралӣ, Баҳодур Ҳасанзода барои барномаи ахбор. бинандаҳои азизу арҷуманд, ин буд барномаи иттилооти ахбор. хайр, тансияту хонобод бошед.